Дар магазини мо фақат моделҳои нав мешавад. Мана телефони Tecno Camon, Camon 20 буд аввал, ҳозир Camon 30 шуд. Мана, марҳамат, память 8 ба 156, фақат ду расцветкаша, сиёҳ ва сафед. Метавонед, ки мисол заказ кунед, хахто медонед, ки чӣ хел заказ кунед. Ҳаматон мисол номерорат медонед. Хуб, телефонҳо овардем, телефонҳои Samsung Galaxy A15, цвети жёлтыйша. Хуб, як кушоем, брат. О, кушоем, оператор. Кушоем, кушоем, оператор. Хуб, якташа мекушоем. Да, тарафсан. Ман боз як дақиқа. Як телефони Samsung Galaxy A15 ро мекушем. Samsung Galaxy A15, ин свеч дар магазин набуд. Хеле буд, набуд, ва ин свеча пешкаш шумо мегардонем ва пешниҳод мекунем. Тавсия метиҳем, ки свечари мисол харидорӣ кунед. Свеча бинед, свеч чӣ хел цвети мощный. Так, мана. Свеча бинед, чӣ хеле, гуфти гапо, вовай. Ва як вақт буд ку Samsung Galaxy A54 цвети сабзш буд, Samsung Galaxy A15 ро мана ин свеч буромадагия. Как всегда, дар комплект чун фақат якта кабел доранд. Ва иҷо омад телефони Camon C. Мана Camon C ра бикушоем. Ин модел модели навай. Ин магазин нав омадагиай. Ва ҳозир мебинем, ки дизайни Camon C чӣ хела. Так, телефони Tecno Spark, Tecno Camon C. Мана мекушоем ша. Гуфти гапо, ки ҳеҷ ка Camon C хеле дизайн аждад надошт, ҳам кас зада намекард. Camon C ҳам хеле дизайн дора. Мана телефонро бинем, телефони Tecno Camon C, инам хеле дизайн дора. Чорта, бигем, ранге ки чорта камера дора, камераш гирдак, ранги Realme 11 Pro ё Realme 11 камераш гирдак мешавад. Ва дар комплектатсияи Camon C бошад, чӣ дорад дар комплектатсияш? Так, 70 ватта. Пеш вақт битан батарейка вай зарядкаи 60 ватта, и боша 70 ватта ҳай. Якта дига боша, дар комплектатсияш кабел дорад, ранги дига телефонҳо, якта дига скрепка барои варид кардан. Ишё дар комплектатсияи бо чия? Гуфти гапо, ман хо якум бора дидесам. Дар комплектатсияш якта плёнка дорад, защитная плёнка, и як чехоли прозрачный пластик. Мана пластика, хеле чехол дорад. Ва дальше мерем. И бо цвети сафедаш. Бо аста ҳама цвети сиёҳш ҳам ҳастай. Дальше бо охири видео тамошо кунед, дар охири видео, худо хоҳад, цветҳои Camon C-ра нишон медиҳем. Ва инчунин бо падар вай овардем. Прожекторо овардем, пеш вақт прожектори майдаак, ята прожектори Quad 2 буд, ҳозир прожекторои Mio, ки ё мисол дурашон андроидам ва панҷи мисол қабул мекунанд связа. Инчунин бо спа прожектор овардем, мана. И 4K. Мисол видеоро нишон метаҳад, 4K нишон метаҳад, хеле свежий нишон метаҳад. Бо дар аввалаш мисол вай дора, колонка дошта будай. Хоб, колонка дошта будай. Бо ранги ҳами вай ҳастанд. Прожекторҳо ҳастанд, прожекторҳои ултра, прожекторҳои ултра, ранг прожекторҳои пешина ки оварда будем ку, дизайнаш ба дизайни ҳама монандаю, не ки бо и мақсад качествои нишонтиш бо дигарай. Мана ранги ҳамон прожекторҳои пешина, модел положение хом мекунад. Метавонед, ки дар номерҳои рақамҳои занг занед, бемалол муроҷиат кунед. Ва ҳамчунин телефонҳои буҷетни Redmi A3, цветҳои сабз, сиёҳ, кабуд, любой цвет шастай. Ва вай планшетҳои, номаш чӣ буд, Муҳаммадҷон? Муҳаммадҷон. Планшетҳои Муҳаммадҷон GT 40 овардаги. Метавонед, ки барои ҷиҳонора айноам харидорӣ кунед. Ва ногуфта намонад, мисол, агар вақта касе ки магазини мо мисол телефон мехарад, фарқ на телефони 6000, 100 000 мехарад, якта ин подаркҳо мегирад. Дар ин подаркҳо чи ай? Наушник, мошинка, мисол фен ҳастай, массажёр ҳастай, колонка ҳастай, ҳама чи ҳастай. Бо плюси и яктаи дига дар вай, дар дарани ҳамин шарикчо якта ҳамин телефони Samsung Galaxy A15, цвети сиёҳ ва цвети хеле зардш аст. Насиби каси дар шавад. Тезтарак не, штобе ки дер намоне. Хоб, рақамҳои телефон дар болои экран ҳастанд, метавонед, ки бемалол муроҷиат кунед, операторо ба шумо оперативный ҷавоб медиҳанд. Дӯстони азиз, ҳамин чорум выходи метрои Бутырская мебуроед ва баъди ҳам чорум выход омадантон, ҳамин китоб мехӯрен, просто ки торговый центр «Зелёный», яъне инҷада ва тарафи торговый центр «Зелёный» раҳкӣ мешен. Ҳамин выход қади дохили торговый центр мешен ва дохили кишвен, роста ки магазини Реалфон.